Ахбори Озодист бо охирин таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон. Салом, бинандагони азиз, ва хуш омадед ба пахши мустақими барнома. Имрӯз 20 май ин мавзӯъҳоро матраҳ хоҳем кард. Ӯро қассоби Теҳрон меномиданд, ки баъдан раиси ҷумҳури Эрон шуд. Коршиносон мегӯянд, марги нобаҳангоми Иброҳим Раисӣ талош барои қудрат дар Ҷумҳурии Исломиро ба вуҷуд хоҳад овард. Акнун дар баробари падару модар, мактабу ҷомеа низ дар тарбияи насли наврас масъул хоҳанд буд. Дар Тоҷикистон қонуни масъулияти волидайнро тағйир доданд. Ва сокинони як деҳаи дурдаст дар вилояти Суғд барои ҳал кардани мушкилоти беобӣ худашон даст ба кор шуданд. Иншоалло ина буд кунем, ҳисоби 100% мардуми деҳа об кати таъмин мешавад. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, дар гузашти Иброҳим Раисӣ, президенти Эрон, ва ҳамроҳонашро талафоти бузург номидааст. Ӯ рӯзи 20 май дар як номае ба Оятулло Хоманаӣ, раҳбари рӯҳонии Эрон, ва Муҳаммад Мухбир, муовини президент, гуфтааст, ки дар ин лаҳзаҳои ғамангез дар канори Эрон ва мардуми он ҳастем. Иброҳим Раисӣ рӯзи 19 май дар садамаи чархбол ҳалок шуд. Искандари Хоҷамирзода гузориш медиҳад. Президенти муҳофизакори Эрон Иброҳим Раисӣ дар синни 63 солагӣ даргузашт. Тахмин мешуд, ки дар оянда ӯ раҳбари рӯҳонии Ҷумҳурии Исломии Эрон интихоб хоҳад шуд. Чархболи президентӣ 19 май ҳангоми бозгашт аз садди Худоофарин, воқеъ дар марзи Эрону Озарбойҷон, сарнагун шуд. Ҳашт сарнишини чархбол, аз ҷумла президент Раисӣ ва вазири корҳои хориҷии Ҷумҳурии Исломӣ Ҳусейн Амир Абдуллоҳиён, ба ҳалокат расиданд. Раисӣ, ки аз сиёсатмадорони таҳти ҳимояти раҳбари рӯҳонии Эрон Оятуллоҳ Алии Хоманаӣ ба шумор меравад, собиқ раиси ҳукми қазоӣ аст, ки бо ҳукмҳои сангинаш дар ториктарин саҳифаҳои таърихи Ҷумҳурии Исломӣ дарҷ шудааст. Ин рӯҳонии муҳофизакор дар таъқиби эътирозҳои зидди давлатии соли 2022 ва тақвияти нақши қонунҳои ахлоқии Эрон саҳми бузург доштааст. Эътирози соли 2022 ҳукуматдории 43-солаи рӯҳониёни Эронро такон дод. Ҳукумат садҳо эътирозгарро ба қатл расонда, ҳазорҳо нафари дигарро ба ҳабс гирифт. Аммо Раисӣ аз таъқиби хунин пуштибонӣ карда, исрор меварзид, ки гирдиҳамоиҳо бо ташаббуси нирӯҳои хориҷӣ ва гурӯҳҳои мухолифи Ҷумҳурии Исломӣ ташкил шуда буданд. Алӣ Воизӣ, раҳбари барномаи Эрони Маркази байналмилалии пажӯҳиши буҳронҳо, мегӯяд, раёсатҷумҳурии Раисӣ бо амиқрафти ихтилофҳои иҷтимоиву сиёсӣ дар Ҷумҳурии Исломӣ ва бад шудани равобити Теҳрон бо мамолики ғарбӣ дар ёд хоҳад монд. Ҳамаро мутаассир кард ва ҳама муътақиданд, ки ин қазия маълум бشه. Раисӣ соли 1960 дар шаҳри Машҳад ба дунё омада, ибтидо дар ҳамон ҷо ва сипас дар мадрасаи Қум зери сарпарастии Оятуллоҳ Алии Хоманаӣ ва дигар рӯҳониёни воломақоми Эрон улуми динӣ ва ҳуқуқи исломиро аз бар кардааст. Раисӣ дар соли 1988 баъди судури ҳукмҳои қатли дастаҷамъии мухолифини сиёсӣ лақаби қассоби Теҳронро касб кардааст. Дар соли 1989 Оятуллоҳ Алии Хоманаӣ ба мақоми валии фақиҳ ва ё раҳбари рӯҳонии Эрон интихоб шуд. Ҳамон сол Хоманаӣ Раисиро додситони Теҳрон таъйин кард. Ӯ солҳои тӯлонӣ вазифаҳои масъули додситониву додгоҳи Эронро бар дӯш дошт. Дар интихоботи президентии соли 2017 Раисӣ ҳамчун номзади нирӯҳои муҳофизакор сабқат намуда, бо 38 дарсади раъйҳо аз дасти Ҳасани Рӯҳонӣ шикаст хӯрд. Баъди 2 сол ӯ раҳбари ҳукми қазоӣ ё худ Додгоҳи Олии Эрон интихоб шуд. Соли 2021 рӯҳониёни муҳофизакор даҳҳо номзади мӯътадил ва ҷонибдори ислоҳотро аз сабқати президентӣ дур карда, роҳро барои пирӯзии Раисӣ боз намуданд. Ҳамин тариқ, ҳар се шохаи ҳукуматдории Эрон ба зери назорати рӯҳониёни мутаассибу муҳофизакор гузашт. Дар замони раёсатҷумҳурии Раисӣ Эрон бо Чину Русия наздик шуда, душмании Ҷумҳурии Исломӣ бо Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Исроил амиқтар шуд. Дар интихоботи моҳи март Раисӣ курсияш дар Маҷлиси Хибрагони раҳбарии Эронро ҳифз намуд. Тибқи сарқонуни ин кишвар, раҳбари рӯҳонӣ маҳз аз тарафи ҳамин маҷлис интихоб мешавад. Коршиносон пешбинӣ мекарданд, ки Раисӣ раҳбари ояндаи рӯҳонӣ дар Эрон интихоб мешавад. Раисӣ оиладор буду ду духтар дошт. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Дар Тоҷикистон ҷазоро барои бемасъулиятӣ дар таълиму тарбияи кӯдакон сахттар карданд. Вакилони Маҷлиси намояндагон бовар доранд, ки тағйирот дар қонун ба таълиму тарбияи ноболиғон мусоидат хоҳад кард, вале баъзе коршиносон чизи дигар мегӯянд. Тафсилот дар гузориши ҳамкоронам Алишер Зарифӣ ва Барод Юсуфӣ. Кӯдак ба ҷои фарзанд ва ҷавобгар шудани мактабу ҷомеа ба тарбияи насли наврас. Вакилони парлумони Тоҷикистон қонунро дар бораи масъулият барои таълиму тарбияи кӯдак такмил карданд. Гуфта мешавад, ин тағйирот зери таъсири воқеаҳои ахири ҷаҳонӣ ба амал омад. Коршиноси аршади шӯъбаи таъминоти ҳуқуқии Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон ин дигаргуниро муҳим донист. Ҳадаф аз қабули қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулият дар таълиму тарбияи кӯдак ин бо назардошти вазъи сиёсӣ, бо назардошти вазъи тағйирёбандаи ҷаҳони муосир, тарбия намудани кӯдакон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, дар рӯҳияи худшиносӣ ва пешгирӣ аз ҳар гуна омилҳои номатлуб, пешгирӣ аз ҳар гуна оворагардӣ ва монанди инҳо мебошад. То таҳрири ахир қонун дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ном дошт. Нақши мактабу ҷомеа ҷой надошт ва ҳам вожаи фарзанд сину солро муайян намекард. Яке аз вакилони парлумон мегӯяд, акнун на танҳо ҷаримаи волидон барои бемасъулиятӣ ба андозаи аз 10 то 12 нишондиҳанда ва ё аз 720 то 864 сомонӣ, балки муҷозоти дигарон ҳам муқаррар шудааст. Кормандони муассисаҳои таълимӣ ё тарбиявӣ дар раванди таълиму тарбия нисбат ба кӯдак истифода бурдани зӯроварӣ, инчунин назорат накардани кӯдак ҷаримавӣ пешниҳод карда шудааст. Ҳуқуқшинос Шокирҷон Ҳакимов бар ин аст, ки тағйиру иловаҳои қонун метавонанд сабаби зуҳуроти номатлуб низ шаванд. Кӯшиши таъсис додани боз ким кадом комиссияҳо ё масъулиятҳои иловагиро ба зиммаи дигар ниҳодҳо доданд, ин боиси ба вуҷуд омадани муносибатҳои коррупсионӣ ва дигар падидаҳои зуҳуроти номатлуб низ шуда, раванди таълиму тарбияро халалдор низ хоҳад кард. Бо вуҷуди пазируфта шуданаш аз тарафи Маҷлиси намояндагон, баҳс сари ин масъалаҳо идома дорад. Тарҳ замоне бақо меёбад, ки Маҷлиси миллӣ онро қабул карда, раиси ҷумҳури Тоҷикистон ба он имзо кунад ва матнаш дар матбуоти расмӣ чоп шавад. Қонуни масъулияти падару модар дар тарбияи фарзанд дар Тоҷикистон соли 2011 қабул шуд ва то кунун бар пояи он ҳазорҳо падару модарро танбеҳ додаанду ҷарима бастанд. Ин қонун аз оғози қабул шуданаш баҳсҳои зиёдеро дар матбуоти Тоҷикистон барангехт, чун баъзеҳо онро дахолат ба ҳуқуқи бунёдии инсон номида мегуфтанд, аз чунин роҳҳои маъмурӣ наметавон таълиму тарбияи фарзандро беҳтар кард. Ҷулиан Ассанж, бунёдгузори Викиликс, имрӯз билохира огаҳ шуд, ки набарди дарози додгоҳӣ барои истирдод нашуданаш аз Британия ба Амрико ба нафъи ӯ ҳал гардид. Ассанжро, ки асрори зиёди Амрикоро фош кардааст, ба чанд ҷиноят, аз ҷумла рахнаи шабакаҳои компютерии ҳукуматӣ муттаҳам мекунанд. Ҷулиан Ассанж кист ва чаро Амрико мехоҳад ӯро дар додгоҳ муҳокима кунад? Ҳамкорам Тоири Сафар гузориш медиҳад. Ҷулиан Ассанж моҳи июли соли 1971 дар шаҳри Таунсвилли Австралия ба дунё омадааст. Дар замони наврасиаш ҳамчун як барномасози зирак шӯҳрат ёфт ва соли 1995 ӯро барои рахнагарии интернетӣ ҷазо ҳам доданд. Соли 2006 Викиликсро таъсис дод, вебсайтеро, ки санадҳои махфиро ба даст меоварду нашр мекард. Викиликс соли 2010 баъди нашри як видеои махфӣ сари забонҳо шуд, ки нишон медиҳад дар ҳамлаи чархболи сарбозони амрикоӣ дар соли 2007 дар шаҳри Бағдоди Ироқ даҳо нафар кушта мешаванд. Баъдан 90 ҳазор санади махфии артиши Амрико аз ҷанги Афғонистон ва 400 ҳазор санади маҳрамонаи дигар дар бораи ҷанги Ироқро ҳам нашр кард. Кори дигараш, ки сиёсатмадорони Амрикоро хашмгину асабонӣ кард, ин буд, ки 250 ҳазор асноди муколамаҳои дипломатии сафоратҳои Иёлоти Муттаҳида дар саросари ҷаҳонро нашр кард, аз ҷумла суханони дипломатҳои Амрико дар бораи Тоҷикистонро ҳам. Амалкардҳои ӯро талош барои озодии баён медонанд, чун ба қавли тарафдоронаш ва ҳомиёни озодии сухан ҷомеа ҳақ дорад аз кор ва барномаҳои ҳукумат огаҳ бошад. Ноябри соли 2010 додгоҳи Шветсия амр дод, то Ҷулиан Ассанжро боздошт кунанд, зеро ду корманди ихтиёрии Викиликс ӯро ба озори ҷинсӣ муттаҳам карданд. Ассанж ин иттиҳомотро рад карда ва мегуфт, ки парванда баҳонае барои истирдоди ӯ ба Амрико аст, то барои нашри санадҳо дар Викиликс ҷазо бигирад. Декабри соли 2010 полиси Бритониё Ассанжро бо дархости Шветсия дастгир ва баъдан раҳо кард. Ӯ дар сафорати Эквадор дар Лондон паноҳ бурд ва 7 сол дар сафорат зиндагӣ кард. Соли 2019 баъд аз он ки ҳукумати Эквадор ӯро аз ҳаққи паноҳандагӣ маҳрум кард, Ҷулиан Ассанжро аз сафорат берун оварда боздошт карданд. Барои сарпечӣ аз амри полиси Бритониё ҷиҳати таслим нашудан ӯ 50 ҳафтаро дар ҳабс сипарӣ кард. Соли 2019 мақомоти Амрико аз Бритониё дархост карданд Ҷулиан Ассанжро ба онҳо бисупорад то ӯро барои 18 ҷиноят аз ҷумла рахнаи системаҳои компютерии ҳукумати Амрико ба ҷавобгарии ҷиноӣ бикашанд. Моҳи сентябри соли 2019 ҳукми зиндони Ассанж адо шуд, вале ӯ мунтазири баррасии парвандааш дар зиндони шаҳри Белмарш нигаҳ дошта мешавад. Соли 2021 як додраси Бритониё амр дод, ки Ҷулиан Ассанжро набояд ба Амрико бисупоранд, зеро мушкилоти равонӣ дорад ва мумкин аст ки худкушӣ кунад. Аммо додгоҳи болоӣ охири ҳамон сол ба нафъи Иёлоти Муттаҳида ҳукме бароварду шарт гузошт, ки Ассанжро дар шароити муносиб нигаҳ доранд. Рӯзи 20 май додгоҳи Бритониё бо назардошти замонатҳое ки Амрико додааст, тасмими ниҳояшро дар бораи сарнавишти Ассанж эълон мекунад. Ба гуфтаи тарафдоронаш, ки озодии бечунучароашро мехоҳанд, дар сурати истирдод ба Амрико мумкин аст Ҷулиан Ассанжро ба 175 соли зиндон маҳкум кунанд. Додстонҳои Амрико гуфтанд, ки ҳукми зиндонаш бештар аз 63 моҳ нахоҳад буд. Сокинони як деҳаи дурдасти шимоли Тоҷикистон баъди чанд соли камобӣ барои овардани оби ошомиданӣ аз камари кӯҳӣ мад бастанд. Бошандагони деҳаи Дархони ноҳияи Деваштич ба тариқи ҳашар ин корро анҷом медиҳанд. На солҳои гузашта ва на ҳоло идораи оби минтақа ба ин ташаббус ҳамроҳ нашудааст. Фарзон Муҳаммадӣ бо ҷузъиёти бештар. Бо кам шудани борон кори ҳашарчиёни деҳаи Дархони ноҳияи Деваштич барои кашидани лӯлаи оби ошомиданӣ авҷ гирифтааст. Нарасидани об онҳоро водор кардааст, ки ба чунин ҳашари дастаҷамъона бароянд. Деҳаи онҳо солҳост ин мушкилро дорад. 7 сол 8 сол ба сол танқисии об шуд. Тамом мардуми деҳаи Дархон кати ина сар кардем, худо хоҳад то бая 6 километра худо хоҳад иншоалло ина буд кунем. Ҳисоби 100% мардуми деҳа об кати таъмин мешавад. Ин бори аввал нест, ки мардуми деҳа чунин ташаббус мекунанд. Соли 2007 низ ба хотири рафъи ин мушкилӣ онҳо аз масофаи қариб 10 километр об оварда буданд. Вале бо зиёд шудани аҳолии деҳа сокинон аз камобӣ дигарбора азият кашидаанд. Акнун онҳо лӯлаҳои қаблан овардаашонро мекунанд ва ба ҷояш қубури ҳаҷман калонро мехобонанд, то об зиёдтар ояд. Аз деҳа то сарчашмая 9 километри 400 метр. Мо ҳозир қариб 6 километраша иваз карда, нав карда турбои шинонда омадсодем, ҳамон бироварда вай мекунем, бо то вая деҳая бурда мерасонем, худо агар хоҳад. Барои ин обёрӣ муҳоҷирону саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ 250 ҳазор сомонӣ маблағгузорӣ карданд ва дар сурати ҳамин миқдори дигар пул ҷамъоварӣ шудан кор ба охир мерасад. Ба гуфтаи сокинон, дар иҷрои ин тарҳ сохторҳои давлатӣ ва хидматрасонӣ ҳамроҳ нестанд. Ҳукумати Тоҷикистон аз оғози солҳои 2000 дар масъалаи таъмини оби ошомиданӣ ба Созмони Милал пешниҳодҳои зиёд додааст. Вале мунтақидон мегӯянд, мақомот бояд ба мушкили таъмини об дар дохили кишвар таваҷҷӯҳ кунанд. 3 сол пеш як гузоришгари вижаи Созмони Милал гуфта буд, ҳукумати Тоҷикистон барои дастрасии сокинон ба об ва хадамоти беҳдоштӣ бояд бештар талош кунад. Чизе ки мардум мегӯянд ҳал ношуда мондаасту мақомот мегӯянд аз паяш ҳастанд. Бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбати Ахбори Озодӣ ба поён мерасад. Ташаккур аз якояки шумо, ки то ин лаҳза моро тамошо кардед. Хабару видеоҳои бештарро шумо азизон чун ҳамеша метавонед дар вебсайти мо озодӣ.org дастрас кунед. Инчунин ба саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, Тикток ва Телеграм ворид шавед. Худро эҳтиёт кунед азизон ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо бошад.